дар ифтитоҳи намоиши мусаввараҳо таҳти унвони ифтихор намояндагони вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон, Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ, Донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистон, Коллеҷи ҷумҳуриявии рассомӣ ба номи Олимов, Иттифоқи рассомони Тоҷикистон, Бунёди Садриддини Айнӣ, Фонди мусаввирон, сафоратхонаҳо як қатор кишварҳо дар Тоҷикистон, рассомону санъатшиносон ва ҳаводорони ин навъи ҳунар иштирок намуданд. Роҳбарияти муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ қайд намуд, ки мусаввараҳои рассом дорои фалсафии амиқ буда, дар онҳо ба воситаи рангҳо, шахсияту ҳодисаҳои таърихӣ, унсуру анъанаҳои миллӣ, оиладорӣ, ишқ, муҳаббат ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти инсонӣ тасвир гардиданд. аз ҳама муҳим ин кас яке аз мутахассиси ягонаи ҷодаи намуди санъати тасвирӣ витраж ба ҳисоб меравад, зеро ки хатмкардаи яке аз таълимгоҳҳои олии касбии Литва мебошанд ва тӯли чандин солҳо дар Донишкадаи санъати тасвирӣ ва Коллеҷи ҷумҳуриявии рассомӣ ба шогирдон дарс омӯхта, сабақ омӯхта, шогирдони зиёде мутахассисои волои ҳамин санъати тасвирӣ омода сохтанд, ки имрӯз дар бари устод истода мактаби устод Носирбек Нарзибековро давом дода истоданд. дар намоиш зиёда аз 25 адад офаридаҳои рассом Носирбек Нарзибеков бо номҳои рақс, одам ид, суруд, дар боғи биҳишт, илҳом, ҳамсафари вақт, пианинонавоз, оламро ба ту нишон медиҳам, деҳаи фаромӯшгашта, суруди даҳмарда, қурутоб, киштича, оила, суҳбат бо хаём, тӯи суғдӣ, дар зодгоҳам ва амсоли инҳо ба маърази тамошо гузошта шуданд. дар асарҳои мазкур мо ҳодисаҳои таърихӣ, шахсиятҳои бароманд, ишқу муҳаббат, оиладорӣ ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти мардумро мушоҳида карда метавонем. муаллиф тавонистааст бо истифода аз тахайюлоти рангини худ паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти мардумро бо фалсафаҳои хеле амиқ ва чуқур инъикос намояд. ин навъи офаридаҳои асар аз ҷониби рассом ба ҳар як тамошобин имкон медиҳад то онҳо боз ҳам чуқуртар ва амиқтар ба ин манзараҳо назар намуда вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти мардуми тоҷик маълумоти бештар барои худ гирифта бошанд. ҳадаф аз баргузор намудани намоиш ин пеш аз ҳама инъикос намудани мавҷудияти шароити созгор барои муаррифии офаридаҳои ҳунармандон, ҷалби таваҷҷӯҳи бештар ба ҳунари рассомӣ, баланд бардоштани завқи зебоипарастии аҳли ҷомеа ва ошно намудани тамошобинон бо жанрҳои мухталифи санъати тасвирӣ мебошад. мухлисони эҷодиёти Носирбек Нарзибеков метавонанд то рӯзи 20 ноябри соли ҷорӣ дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ аз асарҳои ин рассоми машҳури кишвар дидан намоянд.